Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Barodaro so'zing tenjin. Ina mardumi muhojir. Mo graniца رفتیم اومدیم. اینا بچه‌ها چه رفت اومد روزی گپ میزنیم. اینا یا ماشین دو ماشین مون. بچه‌ها سلام علیکم. سودن چه رفتین اومدیم؟ 100% ака ҳама қонуну қоидааш қати рафтем уманем мақсад канали бобуҷона дастгирӣ кунем беҳад мақсад одамои созанда меван бе ягон ташвиш мевен меёен бе ягон ҳуҷҷатотонам набошанд созам боша бе ягон вайз ҳамаз 100% акҷо мешин хитон ай душанбе ина бачо душанбе ина бовар када омадаш мо биён охи пла бегона накунем акаҷон хилин хурдем али бирем мишин мошинда салому алейкум акаҷон акҷо меши чихе рафти омадӣ ягон камбудӣ наши шалва неста комментар безеб наменависай чики лайка бизанед салому алейкум акҷо меши бра кӯбешуда чӣ мегӣ бобоҷон 88 ака ина ҳоҷи бобо сеюм бор ина ҳала бегона намекунам мошалло ха лайка бизан мугу мардумда салому алейкум салому алейкум варахматуллоҳи сода ака акҷо меша айсор мешавам исол ба пеш исори зарнисор на фақати ҳамин бародар ина рафтем омадем граница ягон камбудӣ нест ина 6 сол шуд бедакмем шукри худо соқ саломат рафтем акҷо меши хидр айсор меша бачаҳо исорро бигӯ ки лайк бизанам лайк бепулай бачаҳои исор лайка ба поша шапед ба поша ина яҳудо 1 миллион 2 миллион расход мекунад ки ба по бихеза яҳудо ну пул намепурсем я лайк мепурсем салому алейкум валейкум салом чихел акай клуби алҳамдулиллаҳ ина ҷигар ай клуб ай масковс ке бохша клуби намегирам мода клуб ай чихе рафти омадӣ алҳамдулиллаҳ 100% рафтем омадем бачаҳо московски ба пеш лайк ташаппак кунед ҳамин акай бубуҷон беҳтарин компания гуварино камо рафтем на соқ саломат гузаштем омадем алҳамдулиллаҳ ягон кам нест охи не 100%